26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи таъмиру навсозишуда аз гардиши Роғун обигарм то маркази шаҳри Роғунро ба истифода доданд. Ин масир 11 километр буда дар доираи корҳои ободонӣ ва рушди инфраструктури зарурӣ дар шаҳри Роғун мунфаш карда шудааст ва ҳаракати озоди воситаҳои нақлиёту иртиботи шаҳр бо дигар минтақаҳоро беҳтар менамояд. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳҳо омили асосии пешрафти иқтисодиву иҷтимоӣ буда ба таъмини зиндагии шоистаи мардум замина мегузоранд. бубинед чӣ қадар раҳои вазиф, чӣ қадар раҳои олӣ. ин ҳама бо ташаббусу талошҳои ҷаноби олӣ аст ки мана имрӯз мана тои сатҳи зиндагӣ омада расидем. бунёд ва навсозии роҳҳо дар шаҳри Роғун низ дар заминаи ҳамин сиёсати созандаи роҳбари давлат амалӣ карда мешаванд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳамияти ин масирро ба рушди корҳои сохтмонӣ дар бузургтарин иншооти аср нерӯгоҳи барқи обии Роғун низ муассир арзёбӣ намуданд, чун ҳамарӯза ба иншоот садҳо тонна маводи сохтмонӣ, таҷҳизот ва техника интиқол меёбад ки ин талабот танҳо дар сурати мавҷуд будани роҳҳои ҳамвору муосир иҷро мегардад. дар ин баробар роҳҳои нав барои таъмини ҳаракати озоди коргарон, муҳандисон ва мутахассисон шароит фароҳам меорад ки ин метавонад аз ҷумлаи омилҳои суръатбахш дар раванди кор бошад.